пурсиши буд ки аз ҷавоби ҳамон саволҳое ки мо додем мо метавонем фаҳмидан кадом номуди агрессия дар ин одам ҳаст. номуди вид агрессия ҳозирашба анан дар илмбан мегӯянд 5 номуди агрессия ҳаст. якташ предметная агрессия. хеле баъд шумо худотон предметная агрессия ин ягон чиза мешканад вақти агрессия бошад. дуюмаш физическая агрессия. ин албатта мезанад одама. эмоциональная агрессия. ин гирья мекунад ё зик мешавад. самоагрессия. ин худ ба худа хӯрдан мегирад. и ана ҳам хеле агрессия аст. мо фаҳмиданӣ будем ки конфликтҳо мешавад аз ҳамон кадом агрессия аз ҳама зиёд бошад. дар ҳар як одам ҳамин 5 агрессия ҳаст. лекин як хел одамо аз ҳама зиёд физическая агрессия. ин значит албатта вақти стресс бошад мушзания сар мекунад. барои ҳамин худаша камтар сус мекунад аз ин стресс. барои ҳамин ман гуфтани ҳамин агрессия ин нағз барои одам ё ганда. мо метавонем гуфта ҳам нағз ҳам ганда. хуб устод, яъне ҳамон 819 нафаре ки пурсидед аз ҳамон 5 гурӯҳи агрессия яъне кадомаш бештар дида мешавад? мо инҷа навиштем аз байни духтарою бачаҳо ҳар хел мешавад. байни духтаро бисёртар агрессия эмоциональная мешавад, а байни писаро бисёр физическую предметную. Инаш акун маълум да духтаро мушзания намекунанд, барои ҳамин бисёртараш эмоциональная агрессия. мо ана кори худомон ба фоиз кати гап задем кадом номуди агрессия аз ҳама баланд аст. ана мисол инҷа самоагрессия. ана ин нағз барои духтуро агар самоагрессия бошад ин нағзтар барои касалҳо. чунки агрессия худ ба худ мегузарад. дидем ки аз ҳама зиёд 38% номуди агрессия байни студентҳо